имрӯзҳо дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба 32-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таи чанд рӯз аст, ки дар боғҳои фарҳангиву фароғатии шаҳри Душанбе намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ аз ҷониби вилоятҳо ва шаҳру навҳияҳои кишвар дар сатҳи баланд баргузор гардида истодааст. Ин навбат дар боғи наврӯзгоҳи шаҳри Душанбе намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва барномаи фарҳангиву адабии шаҳри Ҳисор ва ноҳияи Рӯдаки роҳандозӣ гардид. Дар намоишфурӯши мазкур кишоварзон ва аҳли ҳунару фарҳанги шаҳри Ҳисор маҳсулоти кишоварзӣ, нонию қанодӣ ва ҳунарҳои мардумии водии Хешро пешниҳоди меҳмонон ва сокинон намуданд. Дар идомаи ин тадбир ҳунармандони шаҳри Ҳисор бо ифтихормандӣ маҳсули дастранҷи Хешро, ки ҳар яке ба худ номбӯи хос дошт, муаррифӣ намуданд. Дар ин баробар масъулин аз намоиши ҳунарҳои мардумии ноҳияи Рӯдакӣ, ки бо санъати баланд оро дода шуда буд, боздид намуданд. Ҳунармандони ин ноҳия бо эҳсоси баланди ватандорӣ дар намоиши ҳунарҳои мардумӣ иштирок намуда, истеъдод ва ҳунари Хешро пешниҳоди сокинон ва меҳмонони пойтахт карданд. пеш аз ин мо якҷоя дар Қазоқистон намоишҳои ҳунарҳои мардумии худро пешкаши намояндагони ҳамун давлат намудем, ки онҳо бештар харидорӣ намуданд, чойни кушак, намудҳои гуногуни бофтагӣ ва ё дастбандҳоро, болишторо аз мо харидорӣ намуданд. мо аз ин сафар ба худ бисёр чизҳо гирифтем, бо мардуми он ҷо шинос шудем, ба онҳо ҳунарҳои худро, миллии худро пешкаш намудем. ҳунарҳои худамро дар ин ҷо ба намоиш гузоштам. аз он ҷумла ман ҳамин луфтакчаҳое ки мекунам, месозам, ҳамин луфтакҳоро ман ба намоиш гузоштам, ки харидану тамошо кардану хурсандам, ки кӯдакҳо мебиёнам, мехаранд, ҳам тамошо мекунанд. шавқ дорам дар ҳамин корҳои ман. маврид ба зикр аст, ки ҳадаф аз баргузории чунин намоишфурӯшҳо ин дар сатҳи баланд ҷашн гирифтани 32-юмин солгарди истиқлолияти давлатӣ, муаррифии фарҳангу маданияти боло, эҳёи ҳунарҳои мардумии аз байн рафта, ба омӯзиши касбу ҳунар ҷалб намудани занону духтарон ва дар рӯҳияи ватанпарастӣ, хештаншиносӣ, ҳуввияти миллӣ тарбия намудани ҷавонону наврасон мебошад. Ёдовар мешавем, ки намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзӣ то санаи 15 сентябр дар боғҳои пойтахти мамлакат идома карда, намоиши маҳсулоти кишоварзӣ аз соати 8 субҳ оғоз ёфта, қисмати намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва барномаи фарҳангӣ аз ҷониби вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо бегоҳи рӯзӣ гузаронида мешавад. ҳамин тавр дар интиҳои чорабинӣ аз ҷониби санъаткорону ҳунармандони шаҳри Ҳисор ва ноҳияи Рӯдакӣ барномаи фарҳангӣ дор гардид ва ҳунармандон бо иҷрои суруду таронаҳои дар васфи ватан мураттаб шуда хотири иштирокчиён, меҳмонон ва сокинони пойтахтро шоду болида намуданд.